ҳамада салом дӯсто, бародарои виб канал Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз гап мезанем дар бораи мавзӯи нав. Мо аллакай ҷамъбаст кардем мавзӯи дурӯғ чӣ гуна кор мекунара. Бисёриҳотон аллакай фаҳмидин. Касе ки чизеро нафаҳмида боша метавонем бинависен ва метавонам ки бо пурратар фаҳмонамтон, ҳатто ба ҳамин дараҷаеро метавонам фаҳмонам ки ягон мавзӯе ки хуб нафаҳмида бошен метавонам тариқи видеоӣ фаҳмонамтон. аз ҳамин хотир мавзӯъ муҳимаш он аст ки фаҳмиш. барои ҳамин хотир нафаҳмиден пурсен, ҷои изош нест. Акун лайк монданро фаромӯш накунед ва имрӯз гап мезанем дар бораи як мавзӯе ки чӣ гуна медонед шумо. Мавзӯъҳои ин канал мавзӯъҳои ҳаётия, мавзӯъҳое ки дар ҳама одам дахолат доранд. ҳар як тамошобине ки маро тамошо дора мешава ҳолатое ки 100% гуфта намешава. ягон чира ин мавзӯъро метавонам 100% бигӯм ки ҳамада дахл дора. яъне ки стресс чие? Агар ки мо дар переводчик бизанем стресс чие? Стресса ба тоҷикам стресс мегаша. Лекин ма маънои стресса мегумтон, ба ин ҷумлаам фаҳмида намешава, ба видео фаҳмида мешава пурра ки чияи, чӣ гуна сар мезанад, чӣ бояд кард, чӣ зарар дорад дар организм, чӣ хубӣ дорад дар организм, дар умуми чияй, барои чияй. Агар ки мо тарҷума кунем, стресс ин ҳолати ташаннуҷи психофизиологӣ, маҷмӯи реаксияҳои физиологии муҳофизатӣ мебошад ки дар бадани инсон дар посух ба таъсири омилҳои гуногуни номатлуб ба амал меояд. Бале, он қадар фаҳмо нест. барои ҳамин хотир аз видео мефаҳмем чӣ гапа. ҳозир замони шидагие ки стресс меган одамо, депрессия меган. баъзе одамо метавонанд ки ра ба тарзи хичон тарҷума кунанд, бигӯянд ки ин ғамай. ҳам бале ҳам не. Чӣ гуна? барои хотири чӣ гунае ки шумо медонед, ҳамчун ғам тарҷумаш намекунад ира. бале метавонем ки ҳам ғам бигем, чунки ҳолато гуногунай. лекин хиди ҳамирам терминош қатиам чи стресс, чи депрессия, дигараш барои чӣ хотир итон терминои гуногун доранд. Як ном нестай. барои он хотире ки ҳолатҳо худшонам гуногунанд. лекин ҳамашон аз як оилаам бигем мешавад. барои мисол оддӣ карда агар бигем тира дӯстдухтарат партофта боша, ту зиқ мешавӣ. Зиқ ҳолати тира мешава бигем ки ту депрессия даӣ, ту стресс дорӣ, ё ин ки одама бизнесаш сӯхтагиай, падару модараш хайхиду арӯз накуна, ягон гапу кор шидагиай, ё ин ки ягон оила ҷудо шидагиай, ё ин ки ягон одам қарздора, ягон одама кидат кардагиан. ҳамиё ҳама дар ҳолатҳое ҳастанд ки ногуворай. як ҷу калима қати бигем зиқан, лекин ҳар як ҳолати ҳамино гуногунай. ва агар тасаввур кунем ки ҳамаи ҳолато дар як шава, ин одам бо дар як мушкили комба мушкилӣ қарор дорад ки ин бо термини алоҳияи хича дорад. аз нуқтаи назари илмӣ, бале дар ин видео гап мезанем ҳам гапҳои кӯчагиву мисолҳои халқиву аз байни худмон, аз таҷрибаи худмон ва ҳамчунин ҳолатҳои илмӣ, ё ин ки ягон ҷумлаҳои илмӣ мешавад ки агар ки илмӣ шид, инҳоро албатта ман худам кашф накардам. инҳоро ман суханои олимоеро мегӯм ки уно ин чизора кардагиам. ба мисли мо мисол меорем экспериментҳоеро ки нисбат ба мушо мекунанд. хама шахтон дар видео мефаҳмед. чунин барномаҳо дӯсто дар веб канали ман мешавад. ссилкаи веб канал дар якум комментария закрепид шидагиай.